4 рӯзия хонавода аз руди сир наҷот дода шуданд. Кормандони наҷоти раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо роҳандозии як амалиёти муваффақ 4 нафареро, ки қариб буд дар дарёи Сир ғарқ шаванд, наҷот доданд. Бино ба иттилоъоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, ин ҳодиса рӯзи 11 июн тахминан соати 14:40 рух додааст. 4 нафар сокинони кӯчаи Холмуродов ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми шиноварӣ дар ҷойи маъншуда барои обози дар мавзеи истироҳатии Наврӯзгоҳи дарёи Сир аз надонистани қоидаҳои шиноварӣ ғарқ шуданд. Амалиёти саривақтии наҷотдиҳандагони Кумита дар вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд, ки дар соҳилҳои дарё навбатдорӣ шабонарӯзӣ ба роҳ мондаанд, сабаби наҷоти саривақтии онҳо шуд. Ҳамаи онҳо узви як хонадон буданд, ки яке 37 сола буда, 3 нафари дигар аз 10 то 13 сол доштанд, меафзояд манбаъ.